салом дӯстон. Салом. бахшиш ки дар бевақтӣ нуроҳат кардам. Ҳеҷ гам надора, бия бидура хона кудо дӯстам. Не раҳмат дӯстам, ба 500 сомон ниёз дорам. кӯмак карда метавонӣ? Як лаҳза. аз пулҳои хона 1000 сомонӣ барор. Ана дӯстам. раҳмат дӯстам, раҳмат. мардак, агар додани ин пул бароятон душвор буд, намедодидаш? ягон баҳона меҷустед? ғамгинии ман барои пул нест. барои он аст ки чаро аз ҳолаш хабар нагирифтам. бехабар мондам, ки ӯ маҷбур шуд ниёзашро ба ман гӯяд. нагзор бародарат муҳтоҷ шавад ва дарвозаи номусашро барои ту боз кунад.